Салом, ба ҳама хуш омадед ба канали мо. Боз як бозии нави дигар барои коркунӣ дар телефон. Силка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. Барое ки мо бозӣ кунем, мо бояд аввал регистратсияро бигзарем. Дар боло персонажҳои моро нишон додеса, бо воситаи стрелковуша метавонем персонажҳоамонро дига кунем. Ваш имя даиҷа номона менависонем. Виберите страну, дар инҷа кадом шаҳрда ки зиндагӣ мекунем, шаҳри даркоримонро интихоб мекунем. Ман американ самоана интихоб кардем. Барое ки шумо шаҳри даркоритонро интихоб кунед, аз тарафи дасти рост ҳамин стрелкаро интихоб мекунед. Дар инҷа чанд омади шаҳрҳоро монро нишон дода, шаҳри даркоримонро меёбем, интихоб мекунем. Ман американ самоана интихоб мекунам. Виберите язик, ва инҷа кадом забоне ки шумо мефаҳмед, забони даркоритонро интихоб мекунем. Ман забони русиро интихоб кардем. Барое ки шумо забони даркоритонро интихоб кунед, аз тарафи дасти рост ҳамин стрелкаро интихоб мекунед. Дар инҷа забони англисӣ аст, испанӣ аст, ҳиндӣ, мандарин, франсузӣ, индонезӣ, болгарский, португалский, германский, бангладеш ва забони русӣ аст. Ман забони русиро интихоб мекунам. Поёнда далера зер мекунем. Як бори дигар далера зер мекунем ва завершита интихоб мекунем. Бозии моро разрешит пурсида, як бори дигар разрешита интихоб мекунем. Тамом мо регистратсия кардем ва метавонем бозӣ кунем, пулкор кунем. Барои бозӣ кардан начата интихоб мекунем. бозии моро бо як бори дигар разрешит пурсида, як бори дигар разрешита интихоб мекунем. Бозия меёбем, бозия гирон мекунем. Бозиро ки гирон кардем, кабутак мешавад. ва ина кабутак шид, стрелкаи назадта интихоб мекунем. мо дар реклама нишон месаем, рекламаро тамошо мекунем, ждат мекунем ки таймераш бучад. ва ҳолатое мешавад ки ҳамхеле значок пайдо мешавад, метавонем рекламаро пропускат кунем аз тарафи дасти рост угли боло. Тамом мо дигари чӣ кор намекунем, телефонро дар ягон ҷо мемонем, телефон худаш ба таври автоматӣ ба мо танга кор мекунад ва тангаро метавонем ба пули ҳақиқӣ алиш кунем. Дар боло балансимаро нишон месаем, балансима ба курси танга 4794 танга, ба курси доллар бошад 0.0048 доллар. Аз тарафи дасти чап бошад дута значок деса, як соаташ, соат моро нишон додеса ки чанд дақиқа ё ки чанд сония мо ҳамин бозиро истифода бурдесем. Значоки дуюм скорости пулкоркунӣ моро нишон месаад ки ҳозир ман 127 гигахеш пулкор кардам. Поёнда бошад процента десе, процент се шида. ва ҳамин процент кор кардан гирифт, мо пул кор кардан мегирем. Аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем ҷара. менюи бузида меоем ва мегзарем ба таври дигари пулкор кунем. аз тарафи дасти рост угли боло ҳамин значокро интихоб мекунем. мехонем ки дар инҷа чӣ хел пул кор кардан мешавад. Награда за 5 шагов, получаете биструю награду, выполняйте все 5 простых шагов и получаете большую награду. Начата зер мекунем. воспроизвести рекламу и загрузите. Агар воспроизвести рекламаро зер кунем, дар реклама бозӣ ё ки барнома ҳаст. ҳам бозию барномаро установка мекунем, 0.01 USDT кор мекунем, плюс пулкоркунии мо зиёд мешавад. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем ҷара, менюи бозида меоем ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. аз тарафи дасти чап угли поён ҳамин значокро интихоб мекунем. дар инҷа мо силкаро копировать мекунем, дӯстонмон дароӣ мекунем. ҳар касе ба силкаи мо регистратсия кард 10 сент кор мекунем, плюс 20% дигар. барои силкаро копировать кардан, копировать ё ки поделитсаро зер мекунем, силкаро копировать мекунем, дӯстонмон дароӣ мекунем, бо дӯстонмон пул бисёртар кор мекунем. аз тарафи дасти рост сеюм значокро интихоб мекунем. дар ҷо ҳар касе ба силкаи мо регистратсия кардагӣ бошад, нишонаш метаҳад. ҳозир ҳеч кас нестай, барое ки нав дар ин бозӣ ман регистратсия кардам. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем инҷара ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. дар поён ҳамин стрелкаро интихоб мекунем. дар инҷа чанд омади пулкоркунӣ моро нишон месаад. якумаш подарок 25 доллар. ҳаминро мекушоем. мехонем ки дар инҷа чӣ хел пул кор кардан мешавад. Присоединитесь к потрясающему розыгрышу и зарабатывайте деньги. Чем больше друзей вы приглашаете, тем больше подписок вы получаете на розыгрыш. аз тарафи дасти чап нишон додааст ки дар ин бозӣ ҳозир иштирок карданд 1580 нафар. бар шуда бошад нишон додааст баъди 18 соата 52 дақиқа бозӣ буд мешавад, дигар мо наметавонем дар бозӣ иштирок кунем. аз тарафи дасти рост бошад нишон додааст ки инҷа билетҳои мо, билете ки мо мебарем. агар инҷа мо билет биридем, метавонем то 25 доллара кор кунем. барое ки дар бозӣ иштирок кунем, продолжита зер мекунем. таблица лидеров, ҳаминро мекушоем. дар инҷа бозингарои беҳтаринро нишон додааст ки якум, дуюм ва сеюм ҷоро гирифтагист. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем инҷара ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. веха, ҳаминро мекушоем. дар инҷа мо метавонем бо воситаи реферал пул кор кунем. агар мо 5 реферал дошта бошем 10 сент кор мекунем, 10 реферал дошта бошем 15 сент кор мекунем, 20 реферал дошта бошем 20 сент кор мекунем, 50 реферал дошта бошем 1 доллар кор мекунем, 100 реферал дошта бошем 2.5 доллар кор мекунем, 250 реферал дошта бошем 5 доллар кор мекунем, 500 реферал дошта бошем 10 доллар кор мекунем, 1000 реферал дошта бошем 20 доллар кор мекунем.
аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем иҷара ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. Саздателе ки антента ҳамира мекушоем. Агар шумо YouTube, Instagram ё ки TikTok дошта бошед, метавонед дар бораи ҳамин бозӣ видео кунед. Ссилкаи видеотонро копировать мекунед, ҷое ки отправить URL к своему содержимому нависондагӣ. Ссилкаи видеотонро ҳаминҷа ставид мекунед, ҳамин стрелкаро интихоб мекунед. Пулкоркунӣ шумо 20% не 50% зиёдтар мешавад. Аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем иҷара, меоем менюи бозида ва мегзарем ба таври асосӣ, яъне пулгирӣ. Барои пуломона гирифтан аз тарафи дасти рост угли поён ҳамин значокро интихоб мекунем. Дариҷа бошад дар поён вивестиро зер мекунем. Дар боло баланси майра нишон се, баланси мада 0,01 USDT, поён нишода бошад нишон дагад ки 10,000 тангаш 0,01 USDT мешавад. Аз тарафи дасти чап нишон дагад ки вивед на сегодня ирӯзаи ҳамин бозӣ $1186 гирифтанд. Баришда бошад ишам ҳамирӯза $1527 ай ҳамин бозӣ ҳамирӯз пул гирифтанд. Аз тарафи дасти рост бошад нишон дагад ки айсаршавии бозӣ то ҳозира ҳамин қадар пул ай ҳамин бозӣ гирифтанд. Поёнда бошад нишон додагад ки дар кадом кашлокҳо метавонем пуломона бигирем. Пуломона метавонем дар кашлоки Payeer, Khedra, Gcash, Danacash, Advocash, PayPal, Perfect Money, Airtime, Binance ва дигар кашлокҳое ки дар ҳамин ҷо дистем метавонем пуломона бигирем. Дар бисёри кашлокҳо минимал каш 0,35 USDT, 0,35 USDT 3,5-4 сомон мешавад. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад.